салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Ва чӣ хона дар ин навормон ҳаст, ҳозир ба шумо мефаҳмонем. ҳавлии фурӯшӣ дар наздикии бозори Корвон, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, сехонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Бухтар ва духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод ва инчунин духонага бо таъмири беҳтарин бо чизучорааш дар Зарафшон, шаҳри Душанбе. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамирӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормонро то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта қайд номарои соҳибошон пешкаши шумо мекунем. якум сар мекунем аз ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ноҳияи Фирдавсида ҷойгир аст, маҳаллаи Гулбута. ҳавлӣ иборат аз 2 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, на он қадар дур аз мағозаи дастрас ва на он қадар дур аз бозори Корвон. масоҳати худи бино бошад 84 метри квадратӣ. соҳиби хона менависад ки биное аз рӯи инсоф бардоштагӣ ҳастем, барои худашон сохтагӣ ҳастанд. бино иборат аз 3 ҳуҷраи калон ки ҳар якташ 20 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. ҳуҷраҳош алоҳида мебошанд, алоҳида меҳмонхона бо даромади алоҳида. дӯстони азиз, ва дар наздаш боз ҳоҷатхонаву ҳаммоми берунӣ ҳаст. дар бино электрикӣ ва сантехникӣ ҳама корҳояш кардагӣ. нархи хона бошад, дӯстони азиз, 480 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0888 мебошад, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва боз хотиррасон мекунем ки агар ягон мошин то 60-70 000 сомона бошад, соҳиби хона қабул мекунад. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат ба ҳазур метавонед вариантатонро пешниҳод кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Гулистонда ҷойгир аст. ҳавлӣ иборат аз 4 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. таъмир дорад. дӯстони азиз, мошинаи ҷӯмашӯӣ, термикс, кондитсионер ҳамаш ҳаст. ҳама шароиту муайян мебошад. ошхона, кухнӣ, дутавана, беруна ва даруна дорад. ҳоҷатхона ҳаст. ҳуҷҷатош 100% мебошад. 4 сотиқ замини ҳавлӣ мебошад. боз алоҳида замин барои агарот дорад. дӯстони гиромӣ, нархи ҳавлӣ бошад 500 000 сомонӣ, боз муомила дорад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охираш 95 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва хона ҳам фурӯш мебошад ва ҳам алиш мешавад. бо сехонага квартира қатъи алиш мешавад. марҳамат, дӯстони азиз, вариантатон бошад. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. 4 сотиқ замин ва 6 дар хона дар деҳаи Гулистони ноҳияи Ёвон бо нархи 500 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар ҷойгир аст. нои пештараш Қурғонтепа, пеши гимназияи Аминҷон, пушти бозори Нихӣ. дар наздикии хона мактаб, боғчаи кӯдакона, донишгоҳ, супермаркет аст. худи бинои 6 ошёнага мебошад. хона дар 6-ум ошёнаш ҷойгир аст. масоҳаташ 63 метри квадратӣ мебошад. 3 хонага ҳаст. бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, нархаш 427 000 сомонӣ. алишам мешавад. агар ягон мошин бошад, қабул мекунад. дӯстони гиромӣ, барои ҳамин марҳамат, аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. 3 хонага 63 метри квадратӣ дар 6-ум ошёнаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. пушти бозори Нихии шаҳри Бухтар, 427 000 сомонӣ бо ҳамаи чизу чорааш. албатта ки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, ва алишам мешавад бо ягон мошин. боз хотиррасон мекунем ки бино лифт надорад. дӯстони гиромӣ, марҳамат, аз номи каналмон муроҷиат кунед.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод ҷойгир аст. Даруни районда кӯчаи Исмоили Сомонӣ мебошад. ду хонага бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. дӯстони азиз, соҳиби хона менависад барқ монтаж кардагӣ, дар отрезаҳои главниш часпондагӣ хона срочно фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 160 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, хонага 51 метри квадратӣ бо нархи 160 000 сомонӣ дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Зарафшон ҷойгир мебошад. рӯбарӯи бозорчаи Зарафшон ва мактаби Ҳотампебе. минтақаи беҳтарин аст. бино дар назди роҳи Калон ҷойгир мебошад. ду хонага бо масоҳати 93 метри квадратӣ. ду хонагаи пурра ҳаст ва масоҳаташам бениҳоят калон мебошад. ҳама ҳуҷраҳош калон ҳастанд, ошхонашам калон мебошад. дар дуюмо шонаи бинои новостройка, ошонаи паст, бениҳоят ошонаи хуб бо таъмири беҳтарин таъмир мебошад ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед. нархи хона бошад 853 000 сомонӣ, 80 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. дар наздикиаш чандта мактаб аст, бозорча аст, мағозаҳо, боғчаи кӯдакона, дорухонаҳо, маркази тибби шаҳрии рақами 14. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.